با اطلاع بازرسی دولتی автомобили риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ омили асосии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ аст. зеро қоида вайронкунӣ боис мешавад ки ғайриихтиёр кас иштирокчии чунин ҳодисаҳои нороҳаткунанда гардад. ҷузъиёти ҳодисаи пахши пиёдагардро манзур намуда эҳтиёткориро ба шумо тавсия медиҳем. худбоварӣ ва бепарвогии ронанда метавонад ҳодисаҳои нороҳаткунандаро ба бор орад. пахши пиёдагард аз ҳамин гуна ҳодисаҳои ғайриинтизори нақлиётист, ки боиси марги инсонҳо мешавад. санаи 9 сентябр тахминан соати 6:20 ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Astra Саидов Муҳиддинҷон Тухтабоевич, сокини 42 солаи шаҳри Хуҷанд, ҳангоми ҳаракат дар километри 6-уми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд-Сомғор-8 ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард ҷавонзани 39 солаи дар канори рости роҳ қарор доштаро пахш намудааст. зарбаи ногаҳонии нақлиёт муҷиби марги пиёдагард дар ҷои ҳодиса гардид. бозрасии давлатии автомобилӣ таъкид менамояд, ки дар ҳама гуна вазъият ронанда оҳдадор аст, ки зимни идораи воситаи нақлиёт бехатарии худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳро таъмин намояд, вагарна пушаймонии баъди ҳодиса суде надорад.